ин шаҳрвандони боздоштшуда ба ватан фиристода шаванд ё ки барои бепатент кору фаъолият кардан. мара гӯшум пардаш нест ва дар канал прямои эфираш ҳастай бидроин тамошо кунед. доруҳои табобатӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, доруҳои табиӣ барои фарбеҳ ва хароб кардан, доруҳо барои дарди миён ва нест кардани варамиҳо, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин ҳиҷома кардан. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед ва лайк мондана фаромӯш накунед. як ахбороти нав. Тоҷикистон ва Федератсияи Россия имкони ихроҷи зудтари муҳоҷирони боздоштшударо баррасӣ карданд. кормандони хадамоти консулии Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Россия аз маркази нигаҳдории муваққатии шаҳрвандони хориҷӣ сараёсати вазорати корҳои дохилии Русия воқеъ дар сахароваи шаҳри Москав боздид карданд. дар ин мулоқот масоили марбут ба ҳуҷҷатгузорӣ ва зудтар ба Тоҷикистон фиристодани шаҳрвандони муваққатан боздоштгардидаро мавриди баррасӣ қарор доданд. ҳамзамон кормандони Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москав аз ҳоли боздоштшудагон дар Сахарова боздид намуданд ва мулоқот гузарониданд. яъне ки коркунои консулгарии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия ва коркунои Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москав аз ҳоли шаҳрвандои тоҷике ки бо тариқи қонуншиканиҳо дар боздоштгоҳи муваққатии Сахарова қарор доданд боздид карданд ва бо сардори ин раёсат мулоқот карданд ки ҳарчи зудтар ин шаҳрвандони боздоштшуда ба ватан фиристода шаванд. боздоштшудаҳо оиди бепатент кор ва фаъолият кардан дар қаламрави Россия ва будубоши ғайриқонунӣ дастгир шуданд. яъне ки барои регистратсияҳои фалшивӣ ё ки барои бепатент кору фаъолият кардан метавонанд ки ба Сахарова бурда то 1 моҳа манъ кунанд ва баъдан депортатсия кунанд. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. як кас нависондаи салом, саволи ман чунин аст. патенти ман муҳлати яксолааш дар моҳи октябр ба охир мерасад ва ман онро пурра пардохт кардам. вақте ба дигар шаҳри РФ равам, дар ҳамин моҳ яъне август тартиби ҳуҷҷатгузорӣ чӣ гуна мешавад? пурратар мефаҳмондед. мутобиқи қонунгузории Федератсияи Россия дар кодекси меҳнаташ омадагӣ ҳастае ки переоформлят кардани патент имконпазир аст, яъне дар амал ин чиз ба назар гирифта намешавад. мисол шумо дар шаҳри Москва патент гирифтагиен ва чанд моҳаша предоплата кардагиен. вақте ки ба Питер мераи кору фаъолият карданӣ мешай, бояд ки патентите аз Питер бошад. уммия нависондаи агар фарзанд шаҳрванди РФ бошад, падар документҳояшро супорад, дар чанд моҳ ВНЖ мегирад, баъзе нафарон мегӯянд дар 2 моҳ. фарзанд аз 18 сола боло бошад, агар дар 2-3 моҳ бале дастрас карда метавонед. сабр нависондаи салом алейкум, илтимос ака да ҳамин саволи ман ҷавоб диҳед. правам тоҷикияе, чӣ тавр русиш кунем? ягон роҳ дорад ака? пешакӣ раҳмат. барои праваи русӣ гирифтан мерен, ҳуҷҷат меспорен, мактабша мехонен, экзаменоша меспорен, баъдан соҳиби ҳуҷҷати ронандагии русӣ мешавен. праваи тоҷикӣ доштан дар ҳамин ҳолат стажаш лозим мешавад ва ҳамун категорияҳое ки шумо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар праватон гирифтагиен, агар праваи тоҷикитон боша, метавонанд ки дар праваи русӣ ҳамвора бигзаронанд. як каси дига нависондаи салом бародар, агар хона харидар номад кунӣ, основания шида метавона? барои гирифтани шаҳрвандии Россия агар бугӯӣ, ягон основанӣ шида наметавона. English нависондаи маълумоти олӣ дорам, дипломи донишгоҳи Тоҷикистон, метавонам гражданин кунам. маълумоти олӣ, дипломи Федератсияи Россияро дошта бошӣ, баъд метавона ки асос шава барои гирифтани шаҳрвандии Россия. вале диплом, маълумоти олӣ аз Тоҷикистон, аз мединистут дошта бошӣ, метавона ки основания бошава. Аҳмад ФМ нависондаи ассалому алейкум акай Сорбон Сафаров. иншааллоҳ розием филмҳои тарбиявӣ кунем, миш ҷон ва ших видеоролики. гап нест бародари азиз, кӯшиш мекунем ки дар як ҳафта ё ки дар 2 ҳафта якта мини филмҳои 10 минута ё ки 15 минута пешкаши подписчикои хидмон бигардонем. шумо танҳо дастгирӣ кунед, тамом. Ғоибназаров нависондаи салом алейкум акай Сорбон, бозӣ чӣ шид? дигар реклама накардестӣ ку? рӯзи 10 август чихеле ки гуфта будам прямои эфира гузарондум ва дар канал прямои эфираш ҳастай бидроин тамошо кунен. мо ғолиборо муайян кардем аллакай ва касое ки моро дастгирӣ кардану мо ҳамин бозимона гузарондем, миннатдории хидмат мерасонам. ҳазор раҳмати калон барои ҳаматон. Лутфулло Абдуллоев нависондаи
брат, мегум агар документ надошта бошӣ, паспорти русӣ гирифта мешава, сум бутӣ брат. Уже чанд бораи ҳамин савола метавонам ҷавобша интизорум. дар ҳолате ки ту ҳуҷҷат надорӣ ва тра агар ягон бор қапидагӣ набошанд, дар як сол зиёда аз 3 административни правонарушенӣ кардагӣ набошӣ, бале метавонӣ ки ҳуҷҷатота барои гирифтани шаҳрвандии Россия пешниҳод кунӣ. Вале агар ҳамин гуфтагиҳои ма кишидагӣ боша, то 3 сола ту ҳақ ва ҳуқуқ надорӣ барои гирифтани шаҳрвандии Россия ҳуҷҷат пешниҳод кунӣ. Юнусов нависондаи: ака як саволи дига, ма виднажи телесвадорам бо основанияи ЗАГС кай ва чихе паспорт гирифта метавонам? Ба основанияи ЗАГС ту дар якҷоягӣ бо ҳаму зан зиндагӣ кунӣ ва соҳиби фарзанд бишай, баъд метавонӣ ки соҳиби шаҳрвандии Россия бишай. Чунки аз сабаби фиктивни брак зиёд шидан, айни ҳол ҳамин хел қонунро вардагӣ ҳастанд ки ба основанияи ЗАГС то фарзанддор нашай, ба воситаи ЗАГС ту шаҳрвандии Россияро гирифта наметавонӣ. Миллион Тивей нависондай: ассалому алейкум акаҷон, илтимос ҷавоб тие. Мара гӯшум пардаш нест, бо плюс простатит ва рикоцел дорам. Хизмат мебаранд ё не? Илтимос ҷавоб тиен. ҳуҷҷати тасдиқкунанда аз духтур дошта бошӣ, агар барои ҳамин бемориҳот ба хизмат намебаранд. ҷайҳун Сити нависондай: акай Сорбон, илтимос ҷавоб тен. Ма 1 солу 12 рӯзши дар Москва ҳастам. Тамоман документ накардам. Ака рӯзи 16 август Тоҷикистон мерам. Мара депортатсия мекунанд, ҷавоб тен. Бародарои азиз, аллакай 10 бора ё 20 бораи ма гуфтаистам ки то шуморо ба шуъбаҳои милитсия набаранд, то суд қарор набурорад, то ҳуҷҷатотонро тафтиш накунанд, талаб накунанд, ҳеҷ кас шуморо депорт намекунад. Магомедов нависондай: ассалому алейкум ака, ма 6 моҳ официально кор кардам. Ма граница мегзарам ё ки не? Агар ки трудовой договор дошта бошӣ, официально кор карданада бе граница гузаштан патента продлит карда мешавад. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунам. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.